насли даврони истиқлол дар раванди ҳодисаҳои асри 21 ба камол расида, ҳамроҳ бо фарояндҳои ҷаҳонишавӣ ва такопӯи маҷрӯи бархурдиҳои миллӣ умр ба сар мебаранд. аз ин лиҳоз ҳар як шахси оқилу бохиради мамлакатро зарур аст ки дар таҳкими ҳифзу ваҳдати миллӣ ҳама қувваи зеҳнии худро самарабахш истифода намояд. чӣ тавре ки абдулқодири бедил гуфтааст: агар халқ бо халқ ҳамроҳ шавад, давлат аст. имрӯз бар ин асос аст ки миллати тоҷик дар арсаи олам бо ҳамроҳиву ҳамфикрӣ ба қуллаҳои баланди орзуву омоли худ расидааст. ҷаҳони пуртазод ва тезутунди имрӯз раванди бархурдҳои миллию минтақавиро бештар кардааст. имрӯз ҷамъиятҳое рушд менамоянд ки дар бозиҳои сиёсии ҷаҳон зиракии сиёсии худро аз даст надода, дар ҳифзи ваҳдати миллӣ бо тамоми талош саъйи худро анҷом медиҳанд. муҳоботи ҷаҳони имрӯз сохтакориҳои фазои маҷозӣ арзишҳои миллиро аз байн мебаранд. шинохти маърифати инсонӣ ва ҳифзи арзишҳои миллӣ масире дар пайроҳаи равандҳои пурҳассос дар муқобили ошӯбу фитнаҳои замона мебошад. имрӯз ҷонибҳои қитъаҳои олам ба қутбҳои гуногуни сиёсӣ тақсим шудаанд ва ҳар як қутб дар ин самт манфиатҳои худро пеш мебарад. амин аст ки имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи олам бо талошҳои башардӯстонаи худ дар ҳама масири ҳаётан муҳими ҷомеа ҳамчун кишвари ташаббускор шинохта шудааст ва дар меҳвари ташаббусҳои тоҷикистон наҷоти башарият қарор дорад. аз ҳама чизи муҳимтарин имрӯз ин сулҳу ваҳдат ва суботи комили сиёсӣ дар кишварҳо аст. бинед ки имрӯз ягон кишвари дунё наметавонад ба пуррагии худро аз тамоми таҳдиду хатарҳои ҷаҳонӣ ҳифз намояд ва мо дида истодаем ки дар раванди рушду инкишофи ҷомеа бинед ки дар дунё ҳатто он кишварҳое ки мо солҳои қабл ҳамчун кишварҳои амтарин мешинохтем, имрӯз дар он ҷо ҳам низоъҳои сиёсӣ ва бенизомии сиёсӣ, яъне воқеаҳои хеле мудҳиш рух дода истоданд ки ин бори дигар маънои арзишманд будани ваҳдат ва арзишманд будани сулҳу суботи комилро дорад. яке аз масъалаҳои муосире ки имрӯз тамоми ҷомеаи ҷаҳониро ба худ кашидааст ва тамоми кишварҳои оламро фаро гирифтааст, ин раванди ҷаҳонишавӣ аст. асосан раванди ҷаҳонишавӣ оғоз мешавад аз инқилоби илмию техникӣ. вақте инқилоби илмию техникӣ рӯи кор омад, тамоми дастовардҳои илмӣ ба тамоми кишварҳои олам дастрас гардиданд ва ин марҳилаеро ба миён овард ки дар ин марҳила дастёбӣ ба дастовардҳои илмӣ техникӣ боис гардад. вале бисёре аз нафароне ҳастанд ки ин дастовардҳои илмиро на танҳо ба манфиати илм ва барои рушди инсоният, балки ба манфиатҳои шахсии худ истифода мекунанд. масалан, агар мо ба он дастовардҳое ки боиси кашфиёти бомбаи ҳастаӣ гардидан назар намоем, ага он аз нигоҳи илмӣ як пешрафт, як инкишоф, як инқилоби дар илм буд. ваи истифодаи он бо мақсадҳо ва ғаразҳои сиёсӣ ки то ҳанӯз ҳам дар баъзе кишварҳои олам паёмадҳои манфии онро ба бор мебарад, ин хоб ҷиҳатҳои манфӣ аст. ва аз ин рӯ бисёре аз кишварҳои абарқудрат, бисёре аз кишварҳое ки аз технологияи миллатсозӣ ва ба сатҳи расидан ташаккул ёфтанд, онҳо низ ҳам аз натиҷаҳои илмӣ ва ҳам аз натиҷаҳои сиёсӣ метавонанд ки ба мақсадҳои ғаразҳои худ истифода намоянд ва ин равандро як падидаи манфӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ муаррифӣ карда бошанд. вале дар ин марҳила, дар ин шароите ки рӯи кор омадааст, ҳар як халқият, ҳар як миллат метавонад ки бо
истифода аз арзишҳои муқаддасоти худ як идеяҳои миллии худро ба вуҷуд оварда атрофи он ҷамъ шавад ва тавониста бошад ки дар ин раванд хоб як муқовимате карда бошад. раванди сулҳи тоҷикон дар низоми ҷаҳони модерн ҳамчун омил ва воситаи арзишҳои демократӣ ба ҳисоб рафта дар таъмини сулҳ барои дигар давлатҳо саҳми арзандае гузоштааст. имрӯз раванди сулҳи тоҷикон ҳамчун таҷриба дар арсаи ҷаҳон истифода карда мешавад, вале акнун масири ҷаҳонишавӣ дар ҳифзи сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ мушкилоти печидатарро ба миён овардааст. вақте ки мо аз ҷанбаҳои камбудӣ норасоиҳо вақте ҳарф мезананд, он нафароне ки ба гурӯҳу ба равияҳои мухолиф пайваст мешаванд, вале дар назар намегиранд ки тамоми ҷомеаҳо ҳамин гуна мушкилиҳои худро доштанд ва ҳеҷ як давлате, ҳеҷ як миллате ки дар шароити имрӯза қарор дорад, яъне дар назар дорам миллатҳои пешрафтаро, ҳамин гуна набуд. Марҳила ба марҳила ташаккул доданд ва инкишоф доданд. ягон кишвари дунё бидуни ваҳдати миллӣ, бидуни ягонагӣ ва бе суботи сиёсӣ ба ягон пешравии чи иқтисодӣ ва чи иҷтимоиву сиёсӣ намерасад. бинобар ин кишварҳое ки имрӯз ҷангзада ҳастанд, кишварҳое ки имрӯз ваҳдати комил надоранд, онҳо ҳамчун кишварҳои ақибмонда, ҳамчун кишварҳое ки аз ҷиҳати рушди иқтисодиву иҷтимоӣ қафомонда ҳисоб мешаванд ва ҳатто дар дипломатияи ҷаҳонӣ ҳам муносибатҳои байналхалқӣ ҳам онҳо саҳми арзандае надоранд. бинобар ин кишварҳои рӯ ба инкишоф ҳисобида мешаванд, кишварҳои пешрафта ҳисобида мешаванд ки онҳо дар худ суботи комилро доранд. ва хушбахтии бузург ин аст ки давлати соҳибистиқлоли мо, тоҷикистони азизи мо, ин таҷрибаро нишон дод ва имрӯз барои ҷаҳониён исбот кард ки чӣ гуна раванди ваҳдатсозӣ, чӣ гуна раванди сулҳу суботи комил дар ҷомеа ба кадом дастовардҳои муҳими давлатдорӣ оварда мерасонад. бинобар ин хушбахтии бузург аст ки дар таҷрибаи ҷаҳонӣ имрӯз ҳатто аз раванди сулҳсозӣ ва аз раванди истиқрори сулҳ ва ризояти миллии тоҷикон дар созмонҳои байналмилалӣ мавриди омӯзиши амиқ қарор гирифта истодааст ва дар давлатҳое ки муноқиша дар он ҷо аст, махсусан кишвари ҳамсояи мо давлати исломии афғонистон, аз ин таҷриба ба хубӣ истифода карда истодаанд. фарҳангҳои пурқудрат дар тамоми таърихи инсоният мудом бар фарҳангҳои хурду кӯчак бартарӣ дошта, тадриҷан онҳоро ба худ фурӯ мебурданд ки ин ҳодисаҳои маъмулии таърихӣ ба ҳисоб меравад. дар шароити нави ҷаҳонишавӣ ки фарҳангҳо ба ҳам омехта ҳавзаҳои фарҳангӣ бо ҳам рӯбарӯ мешаванд, шинохти фарҳангҳои дигар, донистани осори фарҳангу тамаддуни халқҳо ва забони онҳо бисёр муҳим аст. раванди ҷаҳонишавӣ, махсусан ҳамин глобализатсия, ҳам тарафи манфӣ ва ҳам тарафи мусбии худро дорад. албатта мо наметавонем дар ҷаҳони муосир ҳамчун кишвари дунявӣ рушду инкишоф намоем ва аз тарафи дигар аз ҷаҳони пешрафта ақиб монем. бинобар ин бисёр муҳим аст ки имрӯз бинед ки сиёсати давлату ҳукумати мо ҳам хушбахтона афзалият бар он дорад ки насли имрӯзаи ҷавони ҷомеаи мо бояд худшиносии миллиро дошта бошанд дар баробари он пешравии илмию техникӣ, дар баробари забономӯзӣ, дар баробари ҷаҳонбинии худро васеъ кардан ҳатман бояд мафкураи миллии худро низ кофӣ нигоҳ дорем, пур кунем ва бинобар ин ҷаҳонишавӣ таъсири манфии худро ҳам дорад, махсусан ба фарҳанги миллӣ ва тафаккури миллии ҳар як давлат албатта зарба зада истодааст. махсусан ба ин мавзӯе ки сулҳу ваҳдат аст ва ягонагӣ нуқсониҳои ҷаҳонишавӣ дида истодаем. масалан инқилобҳои ранга, он инқилобҳое ки дар давлатҳо шуданд ва ба бенизомӣ оварда расидани як давлатҳои пешрафта шуда истоданд, онҳо албатта таъсири манфии ҷаҳонишавиро низ дар худ доштанд. паёмади манфии ҷаҳонишавӣ таъсири худро аллакай расонид ва мо дида истодаем ки чӣ гуна кишварҳои шарқи наздик ба ин амалҳо даст заданд ва тавассути интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ аз хориҷи кишвар чӣ гуна онҳо идора карда мешуданд ва асри 21 асри технология муосир аст, асри пешравиҳо аст
ва хушбахтона мо давлати навини соҳибистиқлоли худро дорем. Мо ҳам дар қатори дигар кишварҳо ҳамчун узви ҷудонопазири ҷомеаи ҷаҳонӣ дар арсаи байналмилалӣ мақоми худро ёфта ва рушду инкишоф карда истодаем ва набояд фаромӯш кард, ки ҳамчун давлати миллӣ мо рушду инкишоф ёфта истодаем ва бинобар ин мо бояд он таҳдидҳое ки ба давлати мо, махсусан он таҳдидҳое ки ба тафаккури ҷомеаи мо ҳис карда мешавад, аз онҳо бояд пеши роҳи онҳоро бояд ҳатман гирифт. даврони аввали асри 21 насли он ва озодии сафар ба манотиқи дигар кишварҳои олам, омӯзиши забон ва ошноӣ бо расму оин ва фарҳанги кишварҳои ҷаҳон чӣ таъсир ба мафкураи одамон гузошта метавонад? агар ба таври маҷмӯӣ назар кунем, дар раванди ҷаҳонишавӣ омехташавии фарҳангҳои хурду кӯчак омили пайдошавии як фарҳанги ҷаҳониро ба миён меорад. дар ин сурат оё башарият метавонад ки дар зери як фарҳанги ҷаҳонӣ гирд омада ба унвони як миллат зери ин фарҳанги ҷаҳонӣ умр ба сар барад? мусаллам аст ки дар раванди ҷаҳонишавӣ имрӯз фарҳанги мамлакате ғолиб меояд ки иқтисодиёти он кишвар рушд намуда бошад. дар ин маврид барои он кишвари рушд карда бартарӣ ёфтан бар фарҳангу ваҳдати дигар кишварҳо осон ба амал меояд. дурандешии ҳукумати мамлакат дар ҳифзи арзишҳои миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва дар арсаи олам мавқеи устуворона пайдо намудани ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кишвари рушд карда бо ташаббусҳои наҷиб мавқеи худро бунёд кардааст. бинед ки тамоми давлатҳои ҷаҳон вақте ки давлат бунёд мешавад ва вақте ки барномаҳои давлат таҳия мешаванд, барои амалӣ шудани онҳо ҳатман амин масъалаҳои худшиносии миллӣ ва дар асоси давлати миллӣ масалан рушду инкишоф кардан лозим меояд. аз ин хотир онҳо ҳатман бояд ба амон зиракии сиёсиро бояд ҳифзу нигоҳ дошта тавонанд. аллакай дар кишварҳои рушду инкишоф ёфта ва мутараққӣ кардаи ҷаҳон ҳам масъалаи ваҳдату ягонагии ҷомеа бениҳоят як масъалаи ҳассос ва бениҳоят як масъалаи доғи рӯз шуда истодааст. имрӯз фарҳанги ҷаҳонишавӣ таҳдид дар азбайнравии ваҳдати миллӣ менамояд. аз тарафи дигар таҷрибаи дигар давлатҳои ҷаҳон ва махсусан давлатҳои абарқудрат ки кафили пешрафти дигар кишварҳои олам ва таъсиррасон дар муносибатҳои байналмилалӣ мебошанд, бечуну чаро мо барои мутобиқшавӣ ва робита доштан бо кишварҳои дигари дунё лозим дорем. яъне аз ин рӯз зарур аст ки дар бахшҳои муҳими муносибатҳои давлатӣ бо кишварҳои дигар фаъол бошем. омӯзиши фарҳанг, тамаддун, забон, сиёсати давлатҳои дунё, махсусан давлатҳои абарқудрат барои пешрафти минбаъдаи мардуми мо хеле муҳим аст. агар мо аз ҷиҳатҳои пешрафтаю ташаккулёфтаи онҳо ба манфиатҳои худ истифода намоем ва худро дар он замина ташаккул диҳем ва инкишоф диҳем. аҳмад махдуми дониш вақте дар 3 сафари худ ба Петербург кард, он пешрафту он инкишофе ки дар Петербург дид, хост ки онро омада талқин намояд. вале азбас ки аксарият ба ин андоза ба ин сатҳи зарурӣ дониш надоштанд, он афкору андешаҳои донишро қабул карда натавонистанд ва дар натиҷа ин минтақа ба як минтақаи оқибмонда табдил ёфт. вале аз нигоҳи фарҳангӣ, аз нигоҳи илмӣ дар ин марҳила як ҷараёни маорифпарварӣ рӯи кор омад ва имрӯз ки воситаҳо нисбат ба он солҳо хеле беҳтар гардиданд, равобит мустақим гардидааст ва мо метавонем ки ба воситаи забони миллатҳои пешрафтаро асхит кардан ва огоҳ гардидан аз техникаю технологияи муосир тавониста бошем ки сатҳи маърифату маданияти худро ташаккул диҳем ва инро боз талқин намоем ба роҳи насли дигари ҷомеа ки онҳо низ тавониста бошанд ҳамқадаму ҳамсафи сатҳи имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ гарданд. аз тарафи дигар ду марҳилаи инқилоби илмию техникӣ дар қарни гузашта ва идомаи он дар асри 21 тақозо мекунад ки мутахассисони соҳаҳои гуногуни иқтисодии халқи мо аз тамоми дастовардҳои техникӣ огоҳ бошанд.
тарзи истифодабарии онҳоро омӯзанд ва дар сатҳи касбӣ аз онҳо баҳрабардорӣ намоянд. маълум аст ки имрӯз барои омӯхтани ин гуна дастовардҳои илму техника дар ҷумҳурӣ 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ эълон шуд, ки ҳадафи асосии ин 20 сола аз худ кардани донишҳои техникӣ ва дар амал татбиқ намудани он аст. мо тоҷикон ҳам бояд дар ин раванди ҷаҳонишавӣ бо ҳамон дастовардҳои илмию техникии худ шомил шавем, ки ин як унсури бисёр муҳими пешрафти ҷомеаи мо ба ҳисоб меравад. ҷаҳони ҳар як насл аз насли қаблӣ ҳатман фарқ мекунад ва ин чизҳои хуби худро ҳам дорад. бинобар ин бинед ки вақте ки мо насли наврас ва ҷавони имрӯзаи кишвари худамонро бинем, ба куллӣ фарқ дорад. чӣ идеологияи онҳо, чӣ ҷаҳонбинии онҳо аз давраҳои пеш хеле фарқ дорад ва пешравии рушду инкишофи ҷомеаам маҳз аз ҷавонон вобастагӣ калон дорад. ва арзиши бузургтарин ин аст барои ҷомеаи мо, хушбахтии бузург ин аст ки махсусан пешвои муаззами миллат дар ҳар баромади худ таъкид мекунанд ки ман ба ҷавонон эътимоди бузург дорам ва ҳамин эътимоди ҳокимияти олӣ, эътимоди сарвари сиёсӣ ба ҷавонон ва аз тарафи дигар эътимоди худи ҷавонон ба роҳбарияти олии кишвар, ин нишони суботи сиёсӣ аст, ин нишони рушду инкишоф аст. ва бинобар ин аз ҳама чизи муҳим имрӯз барои насли ҷавон, барои мо имрӯз махсусан муҳим аст ки мо арзишҳои давлатдории худро пурра дарк намоем. дар кадом мақом будани давлати худамонро дарк кунем. мо ба куҷо рафта истодем. дар шароити ҷаҳонишавӣ моро зарур аст ки дастовардҳои таърихии худро омӯзем, муҳтаво ва арзиши фарҳангии онҳоро тарғибу ташвиқ намоем, онҳоро ба мардум ошно созем, то ҳамин унсурҳои фарҳангии ҳазорсолаҳо шакл гирифтаи мо ба андозаи оммавӣ шавад, ки ҷомеаи шаҳрвандии мо онҳоро ҳам истифода кунанд, ҳам таблиғ намоянд ва ба унвони арзишҳои фарҳанги миллӣ ба ҷаҳониён пешкаш кунанд ва аз ҳама муҳим онро ҳимоя намоянд. ин масъала асоси фарҳангии мо дар раванди ҷаҳонигароӣ мебошад. яке аз иқдомҳои бузурги пешвои миллат дар раванди ҷаҳонигароӣ тақдими китоби шоҳасари бобоҷон ғафуров тоҷикон ба ҳар як хонаводаи кишвар бисёр муҳиму саривақтӣ мебошад. ба гуфтаи таҳлилгарони соҳа, огоҳӣ аз таърих ва фарҳанги худ яке аз пояҳои муҳими ҳифзи ваҳдати миллӣ дар раванди ҷаҳонишавӣ арзёбӣ мегардад. ҳар таърихи ҳар миллат, ҳар халқият шебу фарозҳои худро дорад ва мо низ бояд сараввал ба таърихи миллати худ назар намоем ва танҳо ба ҷанбаҳое ки ба шароити имрӯзаи мо созгор ҳастанд ва ба шароити имрӯзаи мо мувофиқ ҳастанд, аз онҳо кор бигирем. дар заминаи он раванди имрӯзиро ташаккул диҳем ва бибинед ки мо дар гузашта бисёр олимону мутафаккирону донишмандони арсаи ҷаҳонӣ доштем. дар ин марҳила бояд дар заминаи онҳо ё ҷойгузини онҳо имрӯз афродеро ки воқеан ҳам тавонанд дар миқёси байналмилалӣ обрӯи эътибори миллати моро баланд бардоранд, тарбия карда бошем. тамоми арзишҳои миллии худро, тамоми бузургияти миллати худро бори дигар эҳё кунем ва нишон диҳем ки мо дар ҳақиқат миллати тавоно ҳастем ва ҷавонон бояд дарк кунанд ки бо вуҷуди он ки мушкилоти зиёде ҳам дар кишвари мо ҳаст, ин дар тамоми кишварҳои ҷаҳон, кадом кишвари дунё ҳаст ки бе проблема ва бе мушкилот бошад. бинобар ин бо ин мушкилотҳои кӯчак ки ҳалшавандаанд ва ҳалли онҳо ҳам аз худи шаҳрвандон ва аз худи ҷавонон вобастагӣ калон дорад. бинобар ин умед ба ояндаи нек доштан дар кор аст, махсусан раванди ҷаҳонишавӣ. бениҳоят таъсироти манфӣ ва дахолатҳо аз хориҷи кишвар дида мешавад. гурӯҳҳое ҳастанд ки манфиатдор ва дар кадом дигар давлатҳо қарор доранд, лекин раванди рушду инкишофи кишвари моро дахолат карда истоданд ва бинобар ин аз ҳама роҳи бузург ин аст ки баланд бардоштани маърифати сиёсию ҳуқуқии ҷавонон аст. дар ин кор ин сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат аст. ин сиёсате аст ки давлати мо пеш гирифтааст ва барномаҳои мо ҳам ба ҳамин чиз равона шуда истодааст.
фарояндҳои ҷаҳонишавӣ ё худ ҷаҳонигароӣ тамоми қишрҳои ҷомеаро фаро гирифтааст. дастовардҳои илму техника дар қарни 21 халқҳои ҷаҳонро бисёр ба ҳам наздик кард. мо дар асри 21 дар истиқболи ҷаҳонишавии нав ҳастем. имрӯз дастовардҳои илму техника, махсусан дастгоҳҳои иттилоотӣ ба андозае иқтидор доранд, ки дигар марзҳои сиёсӣ монеаи барқароршавии муносибатҳои халқу миллатҳо шуда наметавонад. имрӯзҳо шоҳид ҳастем, ки хабаре дар як минтақаи ҷаҳон сар занад, фавран оламгир мешавад. яъне усули ҷаҳонигароӣ дар шароити муосир тавре амал карда истодааст, ки акнун башарият дар пешорӯи ба ҳамоӣ қарор доранд. имрӯз фарҳангҳо ба ҳам омехта шуда, як фарҳанги томи умуми башарӣ ба миён омада истодааст. албатта дар ин раванд рисолати зиёиён басоназаррас аст, зеро тамоми он осору дастовардҳои фарҳангие ки имрӯз мо дорем маҳсули заҳмату эҷоди фарҳангиён ва зиёиён аст. маҳз зиёиёни мо ҳастанд, ки симои фарҳангии миллати моро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунанд. имрӯз мо боварӣ дорем, ки аҳли зиёии кишвар дар ин марҳилаи таърихии мавҷудияти мо парчамбардорони воқеии фарҳангу тамаддуни чанд ҳазорсолаамон гашта, онро ба тариқи шоиставу сазовор ва бо обуранги тарҳи муосир ба ҷаҳониён муаррифӣ намуда, дар таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ дар раванди ҷаҳонишавӣ нақшофарӣ мекунанд.